Субҳ хайр кадбонувани азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. имрӯз тарзи таҳияи чакчакро пешниҳод мекунам ки як ширинии хеле хушмазза аст. Чакчак омода карданаш он қадар душвор нест, вале як чанд нозукиҳо дорад. яке аз нишонаҳои чакчаки хуб он аст ки чакчак бароқ бошад, яъне рахшанда бошад. ва барои ба ин натиҷа ноил шудан видеоро то охир бубинед. ман пурра муфассал дар бораи ҳама паҳлӯҳояш гуфтаам. ташаккури зиёд ки бо ман ҳастед ва то видеои дигар. худованд нигаҳбони мо бо шумо. тарзи таҳияи хамир: ба 5 дона тухм, 1 қошуқча намак меандозем, омехта мекунем, 1 қошуқ шакар меандозем ва ним қошуқча содаро бо сирка яъне уксус омехта карда ба тухмҳо илова мекунем ва баъдан ба он 2.5 ё 3 пиёла қариб орд илова мекунем. яъне аввал 2 пиёла орд илова кунед, баъдан кам кам ордро илова карда хамир бояд на сахт ва на мулоим бошад, яъне ба мисли пластилин бошад. ва хамирро ба 2 звола тақсим карда печонда 20 дақиқа. заволаҳоро тунук мекунем, вале завола набояд аз ҳад тунук бошад. ва баъдан заволаҳоро ба тасмаҳо ҷудо мекунем. барои ин кор агар аз ҷадвал истифода кунед беҳтар аст. бари ҳар як тасма бояд 2.5 сантиметр бошад ва баъдан ҳар як тасмаро боз ба пораҳо тақсим мекунем, ҳамон гуна ки дар навор мебинед. акнун чакчакҳоро бирён мекунем. равған ҳатман бояд доғ бошад, ҳарорат баланд бошад. ин кор ҳамин 2-3 дақиқагӣ давом мекунад ва то тилоранг шуданашон чакчакҳоро бирён мекунем. ҳатман зарфи кушод ва равғани бисёр ва ҳарорати баланд бошад. ин яке аз сирри муваффақияти чакчак ҳамин аст. акнун шарбат мепазем. барои ин ба мо 1 паймона об, шакар ва асал даркор аст. сараввал обу шакарро меҷӯшонем то ба қиём биёяд. омода шуданашро бо донаи гугирд мебинем. агар қиём мисли ришта шавад, пас омода аст. асалро илова мекунем ва омода шудани қиёмро бо он мефаҳмем ки як ками қиёмро вақте ба оби хунук илова кардед, онҳо мисли донаҳои марворид мешавад, ҳамон гуна ки дар навор мебинед. акнун қиём омода аст. қиёми мо омода аст. ба қиёми ҷӯшида истода чакчакҳоро илова мекунем. аввал кам кам омехта мекунем ва ҳамин ки чакчакҳо омехтаи қиём шудан 1-2 дақиқа оташро хомӯш мекунем ва чакчакҳоро хуб омехта карда ба лаълиҳо мекашем ва дастамонро тар карда онҳоро шакл медарорем. албатта ҳар шакле ки ба худатон писанд аст метавонед ба ҳамон шакл чакчакҳоро дароред ва муҳим аз ҳама он аст ки хеле ин корро зуд кунед ки қиём насӯзад.